Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ҷаноб доктор ҷон, соли тинҷи коро хуб аст. Ҳама сарвати? Тинҷи, тинҷи, ту қани? Ҳамин чизе мебам дандон, дандон. Се шава, се субҳ, се сутка меша ки ман хоб нестам, доктор. Чо қадар, чо қадар? Ҳамин аз дарди ҳамин хоҷа қабида шамаш ҳамаҷи қабида ҷинҷона ман беҳад дарди безе. Биши, биши, ман набинам, биши. Зиғ наша, биши, биши. Дарди дорам, ай дарди дандон батарай, ҳамин гап рост менам. Но, аку ба хари дандон. Биши, оли дарди зангили бо айда батара, биши. Намедонам. Ягон чиро нафаҳмидем дига. Не, зан дарёди мераса, не ягон. Биши, ту ба ман табинам. Бо акл. Оу. Эй, бача, ту дига бояд ам байди зуби-зубира бухони, и дандуни ту намеша. Ира пок гиза бояд ай решаш канда пафтан накун. Канда пафтан накун? Ай решаш канда, оу, дур пафтан накун. Акил доктор. Ман ҳама дандон се шаб айку се сутка хорови намонда. Ай дига нимиш нест, ай тра хобина як ҷо мемонам. Ан ҳами дандонро бимон, гапи мара бигири агар. Дига ҳама дандонро бикан партов. Барои чи ҳамаша бипард? Ҳами дандон ҳамаша бикан партов, ҳами дандон худаш тоқа бимона ку. Ана ба ҳаёта бефаҳмам. Эли Дент. Ту метарсӣ ки дандонҳои туро кир мехӯраду дигар тамом? Не, Эли Дент. Дар ин ҷо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ ва духтурҳо дар дигар давлатҳо таҳсил карда омаданд, барои шумо кӯмак мекунанд. Албатта хавотир нашав. Тамоми ма дандонҳои сунъӣ мегӯянд ва ино барои пиронсолҳо чӣ мегӯянд охи ҳама оҳан часпонӣ. Дандонҳои мусофидҳо протез, тамоми чи ҳаст. Фақат танҳо бузургҳо гуфтаанд ки лаззати дунё зану дандон бувад, безану дандон ҷаҳон зиндон бувад. Дар Элидент муроҷиат кунед, дар ин рақамҳо занг занед. Ба мисли ман фақат нонро, гӯштро канда канда бихӯред.